майк пенс муовини раиси ҷумҳури амрико ба дидори сарбозоне рафт ки дар машқҳои низомии зери ҳимояти НАТО дар Гурҷистон ширкат доранд. ҳангоми сафари расмӣ дар Тифлис, пойтахти Гурҷистон, дар рӯзи 1 август, майк пенс дар ҳузури садҳо сарбоз суханронӣ кард ки ба машқҳои дуҳафтаина таҳти унвони шарикони асил 2017 ба Тифлис омаданд. дар тамринҳо нерӯҳои кишварҳои узви НАТО ба мисли Амрико, Бритониё, Олмон ва Словения ширкат доранд. бақияи сарбозон аз Украинаву Гурҷистон ва Арманистон ҳастанд, ки барои амалиётҳои НАТО дар хориҷ нерӯ мефиристанд. майк пенс ба пуштибонии қатъии кишвараш аз Гурҷистон таъкид ва ҳузури нерӯҳои Русия дар баъзе аз қаламравҳои Гурҷистонро танқид кард. русия баъди ҷанги 5 рӯза бо Гурҷистон дар соли 2008 Осетияи ҷанубӣ ва Абхозистонро кишварҳои мустақил аз Гурҷистон эътироф кард. дар ҳар ду минтақа ҳам нерӯ ҷойгир кардааст.